ҳамдиёрони азиз, қарор дорем дар деҳаи Чорбоғи ноҳияи Варзоб дар адираҳои беоб ки бо тарзи оби қатрагӣ аз дарё об оварда боғ бунёд карданд. Бародари мо Фаридун ва яке аз себҳоро нишон медиҳем, себи Фуҷи. Фуҷи ин селексияи Япония ҳаст. Фаридунҷон, наздиктар биё кунӣ. Ин себо ҳоли пухтагӣ напухтагӣ? Не, ози пухтагӣ не, як Искандар. Ози барои ям ранги пинк леди бури дертар мепазад, як Искандар. Дертар мепаза. Маззааш чӣ хел аст? Маззааш ширин не, якои сол бо паза мебинем шо иншолло. Бояд ин себ яке аз себои ширинтарин бошад дар дунё, бояд ин себ. Дар дунё яке аз себои ширинтарин селексияи Япония. Дар бозоро мебуроранд, ҳаст, дидед? Қиматаку 40 сум, 50 сум Искандар як кило. 40-50 сум қимат али бурояд агар ҳамин, ҳа? Не, ай хитоя мебиранд ку дар бозори на мергон мефурӯшанд. Хитоиё себи фасон. Ин ин Фуҷи, не Фуҷи. Ҳамин Фуҷи аст. Чӣ ба ҳоли ин фасона шудааст ё ки ин хом аст? ин дарахт ҳисоби ки ёш баъд нармировка кардагӣ не як Искандар, я бояд мо нармировка мекунем. Бисёр мондагӣ. Ин бояд як тайна мечиндем, бояд ин бояд мечиндем як Искандар, дена. Бояд намечиндем шана. Бояд кам мемондед. Кам мекардем, ин бояд мебине. Баъд калон мешуд. Баъд калон мешуд як Искандар. Охе чӣ намекунед он? Хай кесаби вақт. Мана бинед 3 дона баста чӣ калони хуш шудааст, а? 3 дона чӣ калон хуш шудааст. Он ҷое ки бисёр аст. А чӣ ба бои кирма мехӯрдааст ми? Мумкин. Обработка накардед ми? Не, обработка кардагӣ ягон чумчуқа ягон чиз нул задагӣ мумкин аст. Кадом чумчуқи нул задагӣ, суроғ кардагӣ. Ҳамдиёрони азиз, худо хоҳад насиб бошад ин себам бояд ман парвариш кунам, барое ки мо бояд Тоҷикистонро аз меваҳои ниҳоят беҳтарин таъмин кунем. Ози чашаи шак Искандар туруша кардан. Не, ҳоли намечашам, барое ки ҳозир ман себи моди хӯрдам. Бениҳоят нағз буд. ин дарахти шумо дар тагпайванди М9. М9 3 сол, 3 солаш. 3 сол. 3 сол. 3 сола себ инқадар бастагӣ. Я 10 кило дорад? Не, 10 кило не, акон 5-6 кило, 7 кило дошта бошад. 5-7 кило. Ин чанд пули мерафта бошад тахминан? 10 суми, 15 суми? Агар ҳам ранги себи хитоё мекунад, агар мо холӣ кунем, мумкин дар бозор 25-30 сум ба 1000 калон шавад. Агар шумо ина тоқа кунеду дору химикато бисёр занеду калон кунед, не дар кор нест. Бе химикат истаду арзонтар агравад халқ хӯрад, ҳа? Ина бинед. Бинед? Чӣ хел? Хушруги себ бинед. Ин базе биёр бинед. Базе би себ бинед. Бак майдашо гиред, а? Инашам гирифтан дар кор будам мана. Якташа бояд гирифт. Якташа гирифтан дар кор буд. Дер кадед, алакай дер кадед. Ман инҷам гирифтан дар кор будам. Ин дарахша бинед як Искандар. Ина гирифтан дар кор. Инам гирифтан дар кор. Бак калон. Дур шудагӣ камтар намед чӣ? Дур шудагӣ чӣ хуш шудагӣ. Ман якта тоқа истодаст, дидед чӣ хел нағз. Ҳамдиёрони азиз, бояд мо корро ёд гирем. Мана дур истодагӣ, мана сета дур истодагӣ. Ина бин чӣ калони хуш шудагӣ. Ин ду табинед калони хуш шудагӣ. Ана ҳамдиёрони азиз, бояд ёд гирем. Бояд мо зихнагӣ накунем, баъд ҳамин себҳои аз дона мешавад ку бобогиҳои худмон калон баланд. Нигоҳ бинаш қиндаст, чинданаш қиндаст, абрескаош қиндаст. Мана мо бояд гузарем ба боғдории интенсивӣ. Раҳмат ба шумо. Ин себа бинед чӣ хел калон шудагӣ. ин себа бинеде. ин себ не, ин доллар. ин пул. ҳамин себро бозори худамонро мо худамон таъмин кардан наметонем. аз хориҷа мебиёрем. бояд себ ҳам дар ҳамин баландкоҳо себ кунем. ба ғарз аз пиставу дигар чиҳо себ ҳам кунем. Инҷа биед, ин калона бинед. Мо ина чӣ хел пропускат кардем? ҳамин пропускат кардем ё дидем? ина бинед. ҳамдиёрони азиз, манам хел боғҳо обод кунед, пул кор кунед, аз ҳамин зери фишору азоби муҳоҷират озод шавем. бозори худамонро себу ноқати худамон бояд таъмин кунем. ҳар зимистон ман мебинам ки чӣ қадар аз Хитою, аз Бразилияу, аз кимҷо себу нок мебуранд. ҳамин себҳое ки дар ҳамҷо ҳаст дар худамон карда метавонем. ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи ман бошед, гурӯҳи Ангурва боғ. ин гурӯҳи фоиданок аст.